солҳои соҳиб истиқлолӣ рошхала чун дигар навоии Тоҷикистон бо дастуру супоришҳои раҳбари давлат ҷиҳати рушди босубути иқтисодию иҷтимоӣ дар сатҳи ҳукумат барномаҳои махсус қабул намуда, корҳои ободонию созандагӣ дар як қатор иншооти маъмурию маишӣ идома дорад. Сокинони сарбаланди ҷамоати деҳоти Барвоз истиқлолияти миллиро бо дастовардҳои назаррас истиқбол намуда, бо иштироки раиси ноҳия Лоиқ Назар Шоҳзода дар деҳаи Синдев хати оби нӯшокӣ кушода шуд. Боиси зикр аст ки солҳои пеш сокинон баҳри дастрасӣ ба оби нӯшокӣ роҳи дуру дарозро тай намуда, бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва шарикони рушд оби нӯшокӣ барои ҳар як хоҷагӣ кашида шуда, имрӯз сокинон аз оби ошомиданӣ пурра бархурдор ҳастанд. солҳои пеш мо танқисӣ кашидем, чунки оби нӯшокӣ дар мо набуд ва имрӯз мо мардуми хеле хушбахт ҳастем ки дар ҳар як хоҷагии мо аз амин оби нӯшокӣ таъмин гардидем ва 22 хоҷагӣ ки имрӯз бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо дастгирии амин маркази ҳумед, яъне соҳиби оби нӯшокӣ тоза гардидем ва мо мардуми ҳамин деҳа миннатдории худро ба ҳукумати ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба раиси ноҳияи Рошқала миннатдории худро баён мекунем. аз файзи баракати истиқлолият ваъдат аз ёрдами президент ва ҳукумати маҳал мо ба оби нӯшокӣ соҳиб шудем. солҳои пеш мо аз дар 1 километр озоям дуртар бо пушт бохар об кашидем. шукри истиқлолият ки мо ҳозир дар ҳар хона дар пеши худ аз об таъмин аст. боиси зикр аст ки дар давоми истиқлолият деҳаҳои дурдасти ноҳия бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва шарикони рушд аз оби ошомиданӣ дар ҳавлиҳои худ бархурдор гардида, сохтмони хати обгузар дар деҳаҳои Чандин, Шохиризм, Синдев, Бидич, Зануҷ, Бидиз ва Сорҷ аз ҷумлаи чунин дастовард мебошад. дар баробари ин дар остонаи ҷашни истиқлолияти давлатӣ роҳи автомобилӣ деҳаи Бодомдара ба масоҳати 11 километр аз навсозӣ гардида, таъмири роҳи нақлиётӣ аз як ҷиҳат ба рушди инфрасохтор ин мавзеъ мусоидат намояд, аз ҷониби дигар хатари садамаи автомобилҳоро низ камтар хоҳад намуд. рӯи Бодомдара ки ба 11 километр, яъне аз худи маркази ҳамин қишлоқ то ҳамин Бодомдара 11 километр аст. таи чанд сол аз кор баромада буд ва бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонов барои ободонии ҳамин маҳалли мо, яъне саҳми фарзандаи худро гузоштааст ва тамоми мардуми ҳамин маҳалли ҳамон деҳаи Шувуз миннатдории худро барои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон яъне баён мекунад ва бо дастгирии шарикони рушд ба маблағи 55,000 сомонӣ барои ҳамин роҳ сарфа карда шуд. имрӯз ба муносибати ин ҷашн мана кушодашавии роҳи Бодомдара ки як мавзеи хеле мавзеи чорводории ҷамоати деҳоти Барвоз ки пештара дар қаламрави собиқ совхози сулҳ мутамарказонида шудагӣ буд ва ҷои нигаҳдории чорво буд. имрӯз хеле рафту омади ҳамин деҳа ба ҳамин чарогоҳ ба хеле мушкил буд ва мо бисёр танқисӣ мекашидем. бурдани хӯрокҳои эмию дигар чизҳою омаду рафта хеле мушкил буд. хушбахтона мана бо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии ҷаноби олӣ инчунин дигар ташкилотҳои байналхалқӣ ин роҳи васеъ мана кушода шуд. ҳозир тамоми намудҳои мошингардию тамоми техника озодона рафта омода истоданд. мо бисёр хурсанд ҳастем ва аз ҷумла барои манамин сокинони деҳаи Шивоз Белиц ин хеле фоиданок аст. баъди мавриди истифода қарор додани як қатор иншоот, раиси ноҳия аз намоиши ҳунарҳои дастии сокинон дида намуда ба дастандаркорони ҷамоати деҳоти Барвоз баҳои арзанда гузоштанд. дар рафти чорабинии идона раиси ноҳия Лоиқ Назар Шоҳзода иштирок намуда, сокинонро ба иди фарахбахш 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик намуда қайд дошт ки бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои охир таваҷҷӯҳи ҳукумати
ҳукумати мамлакат ба минтақаҳои дурдаст зиёд гардида, ҳамаи ободонию созандагӣ самараи истиқлолият мебошад. гуфта шуд ки дар ҷамоати деҳоти Барвоз солҳои охир чандин иншооти аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ дошта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда, қисмати дигар дар нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия мебошад. امروز خلق شریف تاجیکستان در عرفه تجلیل جشن 30مین سالگرد استقلال دولتی تاجیکستان قرار دارند و این البته که از جشن او پر افتخار است که با تشبث به واسطه پیشوای معظم ملت اساسگاه سلامت ملی به دست آمد و ما جوانان باید این دستاورد بزرگ را پیوسته جانبداری نماییم و با جوانان من چنین گفتنیم که ای جوانان بر فردای وطن باشیم تیار، چون محافظان خلق و ملت قوم و دیار. شکر گویم وحدت و صلح در کشورم، شکر گویم وحدت و صلح در کشورم. صلح را پاینده سازیم، نعمت از بیکنار. با متانت با دلیری ما سخن پرور شویم، در سمای کشور خود بهترین اختر شویم. در رفت جمع آمد همچنین رئیس جماعت دهات برواز نیز بابت کارهای آبادانی و سازندگی معلومات منظور نمود. از جانب رئیس ناحیه یک قطار بانوان فعال و رئیسان دهه‌ها با تحفه‌های خاطروی و مکافات پولی قدردانی شدند. برنامه فرهنگی که اهل هنرمندان ناحیه را جلب می‌نمود، با چاره‌بینی و حسن دیگر را ضم نمود. همچنین با تشبث بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه و یک قطار ساکنان فعال، مسابقه ورزشی از نمود والیبال در بین دسته‌های دهه‌های جماعت دهات برواز دایر گردیده، دسته دهه صرف صاحب جای یکم، دسته بدز جای دوم و دسته شیوازگ مقام سوم را به دست آوردند. از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه غالبان با تحفه‌ها و مکافات پولی قدردانی شدند.